дар доираи нақшаи чорабиниҳои раёсати ташкиливу тарбиявии донишгоҳи давлатии молия ва иқтисоди тоҷикистон 17 октябри соли 2025 устодону донишҷӯён аз намоишномаи тангои ҷиноятӣ дар театри давлатии ҷавонони тоҷикистон ба номи маҳмудҷон воҳидов дидан намуданд. бори аввал намоиши тангои ҷиноятӣ соли 1971 рӯи саҳнаи театри давлатии ҷавонони тоҷикистон гузошта шуд. онро ҳамчун кори дипломӣ хатмкунандагони донишгоҳи ҳунарии театри луначарскии шаҳри Москав пешкаши бинандагон намуда буданд. аз он замон 54 сол гузашт ва инак ин намоиш бори дуввум бо ширкати гурӯҳи ҳунарпешагони ҷавони кишвар рӯи саҳна оварда шуд. ғолиб исломов ягона ҳунарпешаест ки бо гузашти 54 сол такроран дар ин намоиш нақш бозӣ кардааст. ба андешаи мудири бахши адабии театри ҷавонон Толиб Бобоев, сабаби дубора рӯй овардани таҳиягарон ба ин намоиш мавзӯи марказии он аст ки бар талаботи замона ҷавобгӯ мебошад. ҳарчанд замона сохти давлатдорӣ ва дарку фаҳмиши одамон тағйир ёфта бошад ҳам мавзӯъҳое ки намоиш дар бар мегирад ҳамон гуна доғи рӯз боқӣ мемонанд. инҳо муносибати носолим миёни гурӯҳҳое ки аз хонаводаҳо ба кӯҳи гумроҳӣ рафтани қисме аз ҷавонон, худхоҳии баъзе ашхоси ҷомеа, ҷинояту ҷинояткорӣ ва ғайра аст ки ҳамеша ба одамон бадбахтӣ меоранд. бояд гуфт ки диққати тамошобинонро пеш аз ҳама бозии ҳунарпешагон, бахусус ҳунарпешагони ҷавони театр ба худ кашид. нақши файласуф Шервонӣ Толибов, Хирс Аҳлиддин Ҳасанзода, Гулӣ Гулнисо Эгамбердиева, Меҳрӣ Меҳрона Сайдализода хуб офарида шуданд. ороиши саҳна ва ороиши мусиқӣ низ воқеа ва ҳолати қаҳрамононро ба хубӣ бостоб медонанд. дар интиҳои намоиш иштирокчиён ки донишҷӯёну устодони донишгоҳ ба ҳисоб мерафтанд ба намоиши театркунандашудаи театри давлатии ҷавонони тоҷикистон ба номи маҳмудҷон воҳидов баҳои баланд доданд. дар натиҷа тамоиши театр на танҳо фароғат аст, балки роҳи самарабахши инкишофи маънавӣ ва эҷодии донишҷӯён мебошад. ин таҷриба ба онҳо ёрӣ мерасонад ки ҳам дар ҳаёти шахсӣ ва ҳам дар ҳаёти фаъолияти корӣ бо ҷаҳон ва одамон муносибати солих ва фарҳангӣ дошта бошанд.